назму тартибот ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ҳар як ронандаи воситаҳои нақлиёт ҳатмӣ буда. риоя нагаштани талабот ва оддитарин қоидаҳо боиси вайрон гаштани ҳаракати бемаъмунияти иштирокчиён дар роҳ мегардад ки ҷиҳати бартарафсозии он раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе пайваста аз роҳу усулҳои нави хизматбарӣ истифода менамояд. чуноне дар як гузориши қаблӣ иттилоъ дода будем аз ҷониби мақомоти милитсияи пойтахт ҷиҳати ба роҳ мондани назму тартибот дар роҳҳои автомобилгарди шаҳри душанбе гурӯҳҳои мобилӣ ташкил ва давоми як моҳ аст ки дар ду бас рейду амалиётҳои санҷиширо гузаронида истодаанд. дар муддати як моҳи фаъолият аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ дар умум 1365 қоида вайронкунии гуногуни дағали ҳаракат дар роҳ аз ҷумла 134 ҳолати беиҷозатномаи 36 ва як лӯх рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилоҳ напавал, 12 далели идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ, 29 ҳолати идораи автомашина бо рақамҳои қайди давлатӣ бегона ва бе рақами қайди давлатӣ, 6 ҳолати насби таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ва равшанидиҳанда, 962 далели таваққуфи автомашинаҳо дар дохили истгоҳи нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва қатори дуюму сеюми роҳ ва 222 дигар қоида вайронкуниҳо ошкору ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. тибқи таҳлилҳои оморӣ агар дар давраи 15 рӯзи аввали амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ 63 далели идораи автомашинаҳо бе иҷозатномаи 36 ва як лӯх рӯйпӯш намудани оинаи пеш ошкор гардида бошад, дар давраи 15 рӯзи баъдӣ 71 ҳолати чунин қонуншиканӣ ошкор карда шуда дар умум 134 автомашина ки аксарашон воситаҳои нақлиёти гаронарзиши хориҷӣ мебошанд ба майдончаҳои ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас карда шуданд. сипас нисбат ба ронандагон дар асоси қисми дуюми моддаи 330 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҳар кадоме ба маблағи 7500 сомонӣ дар умум ба маблағи зиёда аз 1 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. чуноне дар ҷараёни амалиёти мазкур аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ошкор карда шуд мутаассифона имрӯзҳо як раванди номатлубе дар миёни ҷавонон ба қавли муд шудааст ки ин ба таври яглӯғ бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилоҳи ҷавонон напавал мебошад. тибқи хулосаи коршносон ин амали ғайриқонунӣ диданшавандагии ронандагонро маҳдуд намуда боиси ба вуҷуд омадани ҳодисаҳои нохуш мегардад. дар давраи амалиёт аз 33 ҳолати ғайриқонуние ки ронандагони он барои пурра рӯйпӯш намудани оинаи қисмати пеши автомашинаҳо бо плёнкаи сиёҳ яъне напавал ба мақомоти милитсияи пойтахт дастрас карда шуданд, ҳамаи автомашинаҳо гаронарзиш буданд. ронандагони онҳо ба қавли бартарии худро нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нишон дода намешаванд, аммо ин кирдори онҳо далели беэҳтиромӣ нисбат ба талаботи қонунгузории кишвар мебошад. шудам душанбе даим ҷавоно мекунанд мегарданд бачаҳои шишора сиёҳ мекунанд. мо ҳама ҷавонӣ кардем, шишора сиёҳ кардем, мигалка задем, элена задем, хай ҷавонӣ кардем, хатогии худмона фаҳмидем, дигар такрор намешавад. сабаби як лӯх рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт аз тарафи шумо дар чӣ буд? бо плёнкаи сиёҳ даблаҳои пешамро яъне напавал бо плёнкаи махсус рӯйпӯш карда будам. ман бачаҳо ёшамаш кардагӣ будам, мо ҳам кардем. ёшигарӣ кардем, канд имрӯз дигар намекунем. омили дигари номатлуба ҳалталаб ки дар давоми як моҳи баргузории амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ошкор ва боиси нигаронии бешари шаҳрвандон гардидааст, ин дар қатори дуюму сеюми роҳ ва дохили истгоҳҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ бепарвоёна ва дурдароз таваққуф намудани воситаҳои нақлиёти шахсӣ мебошад. мушоҳида ва амалиётҳои санҷишӣ нишон доданд ки баъзе аз ронандагон махсусан ширкатҳои кироякаши мусофиркашонӣ таксӣ бо мақсади гирифтани мусофирон дар назди марказҳои савдову хизматрасонӣ, тарабхонаву қаҳвахона ва нуқтаҳои истифодаи умум дар қатори дуюми роҳ таваққуф намуда ба ҳаракати шумораи зиёди мусофирон халал ва боиси ба миён омадани тамбашавии сунъии воситаҳои нақлиёт мегарданд. мо мебинем мана мошини калон зиёда аз 100 мусофир дорем, дар изгоҳҳо дуромада наметонем. баъзе изгоҳҳо худшон дар баландӣ ҷойгир шудаганд, бояд наздик дурем ки як мусофир дар мондаи дуромада наметонанд. анамо наздики изгоҳ рафта наметонем. айдасиам таксиҳо дуромада намешавад тамоман. ҳамин сабаби дар қатори ҷӯ ман кардан дар чӣ? من کلیم تجدید کردی سما کا سبب در خطر گیر کردن در چی؟ نه زکاتی نمیدونم جایی تو من رستوران رو اومدم گرفته سامشون воқеан чунин ронандагон танҳо манфиатҳои шахсии худро фикр намуда бепарвоӣ ва хунукназарона рафтор намудани онҳо дар бештарин маврид бо вайрон гаштани низоми ҳаракат дар роҳ меанҷомад ки хилофи меъёрҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва одобу этикаи ронандагӣ мебошад. аз ҷумла дар муддати як моҳи баргузории амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ нисбат ба 933 ронанда барои таваққуфи нодуруст протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст ки наздики 90% маҷмӯи қоида вайронкуниҳоро ташкил медиҳад. илова бар ин дар бештарин маврид дар қатори дуюму
сеюми роҳ ва дохили истгоҳ боз истодани воситаҳои нақлиёти шахсӣ боиси ба миён омадани монеагӣ ба ҳаракати автобусу троллейбусҳо гашта барои ҳамлу нақли саривақтии мусофирон мушкилиҳо пеш меорад. аввал камтар қим буд, ҳозир хеле дигаргун шуда. Такси моро раҳ намедоданд. Мерафтем дар қатори дуюм меистодем, пробка мешуда аз Садбарг то вокзала қариб 20-25 минута мерафтем. ҳоли хеле беҳбудӣ шудагай. аз сабаби он ред рафтода хеле беҳбудӣ шудагай. гарчанде барои дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт ҷазо вазнинтар гардида бошад ҳам ҳамоно баъзе аз ронандагоне ҳастанд ки ба ин намуди дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ даст мезананд. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт на танҳо ба ҷони худи ронанда ҳамзамон ба ҷони атрофиёнон тамоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ хатаровар мебошад. дар ҷараёни баргузории рейду амалиётҳои санҷишӣ аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ба ошкорсозии ин қабил қоидавайронкунӣ низ аҳамияти аввалин дараҷа дода шуда дар муддати як моҳи амалиёт 12 ҳолати идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор карда шуданд. таҷрибаи тафтишотӣ муайян намудааст ки ронандагон ҳангоми дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт ба садамаҳои марговар дучор гашта чандин нафар шаҳрвандонро аз ҳаёт маҳрум намуданд. аз ҷумла санаи 7 декабри соли ҷорӣ ронандаи автомашини тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш 1414 NN 07 ғафоров Нуралӣ Ҳусайнович санаи таваллуди 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе дар ҳолати сархушӣ ва суръати баланд дар кӯчаи Фирдавсӣ аз уҳдаи идораи автомашина набаромада бо қисмати қафои автомашина ба деворчаи бетонии байни роҳ бархӯрда сипас 4 нафар пиёдагардонро пахш намудааст. дар натиҷаи садама ҳамаи 4 нафар пиёдагардон ки аъзои як оила буданд ҷароҳатҳои гуногун бардошта баъди як рӯзи ҳодиса бар асари ҷароҳатҳои вазнин падари хонадон марди 39 сола Абдухолиқов Ҷамшед Файзалиевич дар беморхона ба ҳалокат расид. қобили зикр аст ки дар ҳолати мастӣ ва бо суръати баланд шитобкорона идора намудани воситаи нақлиёт ба чунин садамаҳои марговар анҷомида хонадонеро мотамзада ва нафари дигареро пушти панҷараи маҳбас мегардонад. вобаста ба ин раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бори дигар ба иттилои кури шаҳрвандон махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт мерасонад ки дар ҳама ҳолат қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣриоя намуда ҷони худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. ҳамзамон бо таваққуф дар қатори дуюму сеюм ва дохили истгоҳҳо ба низоми ҳаракати воситаҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал нарасонанд.